Ҳамдиёрони азиз, дар хонаи ака Абдулло, деҳаи Бағалак, шаҳри Ҳисор қарор дорем ва ба шумо анами кадуро нишон медиҳам. Каду тахминан 20 кило зиёд шудагӣ аст дар бораи девол. Дигар наздик оварда наметавонам, намедонам, функсияи телефони ман дигар шуд, инро настроить кардан дар кор, кадом камерааш дигар наздик наоварсудааст. Анамин каду аст. Ха, ҳамкал тамошо кунед, агар мебинед. Наздики наздик оварда наметавонам. Анами каду, кадуи тиллогӣ, тахминан 25 кило шудагида ҳамҷо ва ё 20 кило, 20-25 кило аста, ака Абдулло? Ҳамон як 30 кило кунед наошам. Манту кадиана ҳамин каду бисёр кадуи дунуш сурхи ба маззаи хуш. Ширин буд. Ин аллакай кадура манту када хӯрдиам, дидед. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Боз як чиз дига нишон диҳам. Мана ин помидорҳои акай Абдулло. Аку помидорҳошо мебинем аз наздиктар. Помидори сиёҳ. Так, помидори сиёҳ ино, ҳа? Ин сиёҳ, ин зарда, ранги хурмои мепаза, ранги ҳамхи хурмо бонем. Инаш ранги хурмо. Ин хурмо, ин ранги болгар. Ин ранги болгарӣ, як раваяш ранги дил. Ин ранги дилай. Дил. Як чанд намуд помидор парвариш мекунед шумо? Хайр, ҳар якташ, мисол, ин ҳар як помидор бо таъми худша дорад. Беҳтарин. Ҳоз бо инай бодринг, ай бодринги мексиканский чайота имсол овардем, ҳозир ин бо соли дига мебандад аку. Истеҳсол мекунем, мехӯред то моҳи декабра, бо дар опилка ящикода монда, бо то моҳи мая бо захира карда мешавад, бисёр салонӣ хуб мешавад. Фаҳмо. Ҳамдиёрони азиз, мана помидорам якчанд намуд ака Абдулло парвариш мекунад. Аҳсан ба ака Абдулло, дасташон дардо набинад. Мана ин лимонхонаашон буд, унҷо ангурҳо ҳастанд. Помела, апелсин мана кадагай пайванд карда будем, мисол худам пайванд карда будем, э мана. Апелсин бастагӣ, ҳа, ҳамин апелсин ин хонаи ман оварда пайванд кардем. Якҷоя пайванд карда будем, ина, ина. Хуша бастааст. Хай, хай, дастатон дарда набинад, ака. Ин чайота бад навор мегирем, бандад ба малаш. Хоб, дар паноҳи Худо бошед. Мана мандаринои фурӯшӣ будаст, ака Абдуллода занг занед.